Бо арзи салом, бинандагони азиз, пешниҳоди шумост барномаи ҳафтрӯзи варзиш. Дар ин барнома набзи як ҳафтаи варзишии кишвар вобаста ба сюжаву гузоришҳои ба дасти мо омада манзури шумо мегардад. Дар толори мактаби махсуси варзишии захираҳои олимпӣ рақами 5 оид ба бозиҳои варзишӣ мусобиқаи кушоди варзишӣ оид ба тенниси рӯи миз байни кормандони вазорату идораҳои давлатӣ, ташкилоту муассисаҳо ва дастаҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғду Хатлон, ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ва шаҳри Душанбе барои дарёфти ҷоми шаҳрдорӣ бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷамъбаст гардид. Дар ин мусобиқа 32 даста иштирок намуд. Муфассал дар сюжаи омода гардида. Ғолибон ҷоизадорони мусобиқаи тенниси рӯи миз, ки давоми 5 рӯз ҷараён гирифт, муайян гардид. Мавриди зикр аст, ки мусобиқаи мазкур барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе сурат гирифта, дар он 32 даста аз вазорату идораҳо, ташкилоту муассисаҳо ва ҳамзамон варзишгарон аз вилоятҳои Суғду Хатлон, вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ иштирок намуда, барои ишғол намудани мақомҳои ифтихорӣ мубориза бурданд. Мавриди зикр аст, ки тенниси рӯи миз яке аз риштаҳои варзиши маъмул буда, ба вижа устувории биноиши чашм мусоидати фаъол мекунад. Мусобиқаи тенниси рӯи миз барои занҳо ва мардҳо пешбинӣ гардида буд, ки дар он кормандони касбу кори гуногун иштирок варзиданд. Муҳайё Саидаҳмадзода дар рақобатҳои инфиродӣ миёни бонувон мақоми аввалро ишғол намуд. Боиси хурсандии мо, кормандони вазорату идораҳо мебошад, ки ҳамасола аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе мусобиқаҳои варзишӣ ташкил мегарданд ва имсол байни занону мардон мусобиқаи кушоди варзишӣ аз намуди тенниси рӯи мизӣ бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил гардид, ки мо, кормандони Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар ин мусобиқа аз намуди даставӣ сазовори ҷои аввал гардидем ва ин боиси хурсандии мо мебошад. Инчунин дар бозии намуди инфиродӣ аз намуди тенниси рӯи мизӣ ман сазовори ҷои аввал гардидам ва ташкилкунандагони мусобиқаи мазкур, аз ҷумла ба раиси шаҳр муҳтарам Рустам Эмомалӣ, барои ташкил намудани чунин мусобиқаи сатҳи баланд ва хеле шаффоф ташкил гардида буд, миннатдории амиқи худамона баён мекунам. Баъд аз анҷоми рақобатҳои финалӣ маросими пӯшидашавии мусобиқа баргузор гардид, ки дар он роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва масъулини раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе иштирок намуданд. Нахуст барои иштироки фаъолонаашон ба кормандони якчанд вазорату идораҳо сипосномаҳои шаҳрдорӣ тақдим карда шуд. Ман пеш аз ҳама ифтихор дорам, ки дар чунин мусобиқаҳое, ки дар як давлати ободу осоиштаи кишварам гузаронида мешавад, иштирок варзидам. Пеш аз ҳама бори дигар ба шаҳрдори Душанбе миннатдории худро баён мекунам, ки чунин мусобиқаҳоро ташкил намуда, занонро ба варзиш ҷалб менамоянд. Ғолибони мусобиқа миёни мардон ва занон дар намуди инфиродӣ ва даставӣ муайян гардида, ҳар як ғолиби мусобиқа бо ифтихорнома, медал, ҷом ва тӯҳфаҳои пулӣ қадр карда шуданд. Баъд аз ғолибони рақобатҳои инфиродӣ ғолибони бозиҳои даставӣ низ ба минбар даъват шуда, аз ҷониби шаҳри Душанбе бо ҷоиза сарфароз гардонида шуданд. Иштирокчиёни мусобиқа аз ташкили чунин як чорабинии солимгардонӣ изҳори хушнудӣ намуда, миннатдории худро ба дастандаркорон баён намуданд. Дар маҷмӯаи варзишии шаҳри Хоруғ дар идомаи бозиҳои варзишӣ бахшида ба 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон миёни духтарон мусобиқа аз намуди волейбол баргузор гардид. Дар ин тадбири варзишӣ дастаҳо аз вилоятҳои Суғду Хатлон, Бадахшон, шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ва шаҳри Душанбе иштирок намуданд. Ҳамкорони мо аз раванди баргузории сабқати варзишӣ гузориш омода намуданд. Бахшида ба 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон мусобиқаи варзишии ҷумҳурӣ аз намуди волейбол миёни бонувон дар маҷмӯаи варзишии шаҳри Хоруғи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон оғоз гардид. Масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят чорабинии варзиширо ба муносибати 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз номи роҳбарияти вилоят табрику муборакбод намуда, таъкид дошт, ки маҳз сиёсати созандаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон боис шудааст, ки соҳаҳои гуногуни варзиш дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ва вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон рушду нумӯ ёфта истодааст. Қайд гардид, ки танҳо дар давоми соли 2020 дар шаҳри Хоруғ 16 майдончаи варзишӣ бо сармояи зиёда аз 10 10 миллион сомонӣ бо маблағгузориҳои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, шарикони рушд ва соҳибкорону шахсони саховатпеша мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтаанд ва ин раванд тибқи дастури сардори давлат бо суръат идома дошта, то соли 2030 бунёди 81 майдонча ва 87 толори варзишӣ дар деҳаҳое, ки аҳолиашон аз 100 хоҷагӣ бештар мебошад, ба нақша гирифта шудааст. Бояд таъкид дошт, ки дар мусобиқаи варзишии ҷумҳуриявӣ аз намуди волейбол байни бонувон 5 дастаи мунтахаби волейболбозони шаҳри Душанбе, вилоятҳои Суғду Хатлон ва вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон миёни ҳам сабқат менамоянд. Мураббиёни ин намуди бозии варзишии волейболро ҳамчун мактаби муҳими тарғиби арзишҳои олии инсонӣ аз қабили дӯстию бародарӣ ва эҳтиром ва арҷгузорӣ маъни дод менамоянд. Ин нави мусобиқаи варзишӣ баъди 4 сол як маротиба баргузор мегардад ва волейболбоздухтарон аз шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ дар он ширкат менамоянд. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барои фароҳам овардани шароити мусоид барои рушди волейбол ва ҷалби ҳарчи бештари аҳолӣ ба ин намуди варзиш ва гузашта аз ин барои оммавӣ гардондани он бо мақсади тарғиби тарзи ҳаёти солим пайваста чорабиниҳои гуногунро баргузор менамояд. Соли 2017 дар вилояти Суғд, шаҳри Хуҷанд шуда гузаштагӣ буд, ки дар он ҷо дастаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, дастаи Душанбе 1, Душанбе 2 ва дигар дастаҳо иштирок кардагӣ буданд. Мо дар ин мусобиқа дастаи якачини вилояти Суғдро намояндагӣ мекунанд. Дастаҳо аз ноҳияи Ҷаббор Расулов, аз коллеҷи тиббии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров барои дастаи якачин шомил шуданд ва рӯзи аввал мо бо дастаи Хатлон 1 бозӣ кардем ва ба ҳисоби 3-0 ғолиб баромадем. Имсол бо имрӯз бо дастаи Бадахшон 1 бозӣ кардем, бо ҳисоби 0-3 бохт кардем. Дар сабқати навбатии ҷумҳуриявии бозии волейбол ҳамчунин дастаи якачини волейболбоздухтарони вилояти Суғд низ ширкат варзида қувваозмоӣ намуданд. Ҳадафи асосии баргузории чорабиниҳо пеш аз ҳама мустаҳкам намудани ҳисси ватандӯстӣ, меҳанпарастӣ, худшиносии миллӣ, ифтихор аз соҳибистиқлолӣ ва ҷалби бештари ҷавонон ба варзиш ва обутоби бадан муҳим маънидод менамоянд. Ҷавондухтарони вилояти Хатлон низ дар ин мусобиқаи варзишӣ бо омодагии том ворид гардида, ният доранд, ки бо ғолибият ба макони зист бархоҳанд гашт. Ин бозӣ аз оғоз хеле шавқовару ҳаяҷонангез сурат гирифт ва ҳарду даста кӯшиш менамуданд, ки фосилаи ҳисобро баробар нигоҳ доранд. Аммо ҳисоб зуд-зуд тағйир меёфт, гоҳе ба фоидаи дастаи Бадахшон 1 ва гоҳе ба фоидаи дастаи Душанбе 1. Ҳарду даста бозингарони бо маҳорату лаёқатманд доштанд ва аз ин рӯ бартарии дастаҳо нисбат ба ҳамдигар камтар эҳсос мешуд. Аммо ҳузури варзишгарони варзидаи дастаи Бадахшон 1 Лутфия Абдулмаҷидова ва Ганҷина Имроншоева, ки борҳо дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ аз намуди волейбол дастболо шуданд ва бо ҷоми мусобиқа ба шаҳри Хоруғи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон баргаштанд. Ҳузури ин варзишгарони варзида ва варзишгарони ҷавони тими Бадахшон 1 нерӯ ва рӯҳияи боло мебахшид ва онҳо нисбат ба рақибонашон худро озоду роҳаттар эҳсос мекарданд. Бахусус аъзои ин даста Гулшан Шукрбекова бо бозии ҷолибу зебо, ҳаракатҳои мавзуну таъсирбахш мухлисонашро ба ҳайрат овард. Аксари зарбаҳои Гулшан хеле маҳкаму ҳадафманд буданд ва тими рақибро дар ғафлат мегузоштанд. Аммо сарфи назар аз ин дастаи Душанбе 1 низ то ба охир бозии хубу диданӣ аз худ нишон дод ва ҳеҷ камӣ аз рақиби пуртаҷрибаи худ надоштанд. Ҳарду даста бо 2 бохту 2 бурд ба даври панҷум роҳ ёфтанд ва дар даври панҷум бозигарони дастаи Бадахшон 1 ғолиб омаданд ва дастаи Душанбе 1 дар мақоми дуввум ва дастаи вилояти Суғд дар ҷои севум қарор гирифтанд. Дастаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон тавонистем дар ин мусобиқа сазовори ҷои якум гардем. Муовини раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дастаи Бадахшон 1 ва мураббиашон Бекназар Мавлоназаровро ба ин бурдашон табрик намуда, дар ҳавои кафкӯбии ҳаводорони ин намуди зебои варзиш ба ғолибон ҷоми мусобиқа ва медалу ифтихорнома тақдим кард. Дар давоми 5 рӯз мусобиқа бозиҳои варзишӣ байни дастаҳои ҷумҳуриявӣ баргузор гардид ва дар он зиёда аз 5 даста бо ҳам рақобат карданд, сабқат карданд. Имрӯз барои мубориза бурдан бо ҷои якуму дуюм варзишгарони дастаи якачини шаҳри Душанбе ва дастаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо ҳам рақобат намуданд ва Бо ҳисоби 3-2 варзишгарони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ғолибиятро ба даст оварданд. Масъулини мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии вилоят дар баробари ғолибон ҳамчунин ба ҳамаи мураббиён ва бозингарони дастаҳои Душанбе, Суғду Хатлон барои иштироки фаъол дар мусобиқа ва рангину ҷолиб баргузор кардани он саъю талоши беандоза карданд, аз номи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят миннатдории хосаро арза дошт. Дастаи мунтахаби Тоҷикистон оид ба футзал таҳти роҳбарии сармураббии нав Пайрав Воҳидов дар мусобиқаи байналмилалии Continental Futsal Championship 2021, ки аз 25 то 30 июл дар шаҳри Бангкоки Таиланд баргузор мешавад, ширкат меварзад. Ба ҷуз аз дастаи Тоҷикистон дар мусобиқаи мазкур 7 тими дигар аз ҷумла Таиланд, Литва, Эрон, Ӯзбекистон, Миср, Мозамбик ва Косово низ иштирок мекунанд. Дар шаҳри Хуҷанд марҳилаи сеюми бозиҳои варзишии кишвар оид ба камонварӣ баргузор гардид. Дар ин мусобиқа зиёда аз 35 нафар варзишгари аз 18 сола боло аз шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд иштироку ҳунарнамоӣ карданд. Ин бозии зебои варзишӣ диққати ҳозиринро ба худ ҷалб намуд. Идомаи матлаб дар сюжаи таҳия гардида. Ин сабқат дар варзишгоҳи Спартаки шаҳри Хуҷанд сурат гирифт. Мусобиқа аз рӯи се равияи 70 метра, даставии инфиродӣ ва даставии омехта ҷараён гирифт. Мавриди қайд аст, ки камонварӣ сол ба сол дар кишварамон рушд намуда истодааст. Албатта, барои ривоҷу равнақ ёфтани ин намуди варзиш пайваста аз ҷониби ҳукумати мамлакат таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда мешавад, ки ин раванд ба зиёд гардидани сафи варзишгарон заминаи мусоид мегузорад. Нисбат ба солҳои пешин дида, албатта, ҳозир бениҳоят як диққати ҷиддӣ ба намуди камонварӣ шуда истодааст. Аллакай ҳам аз тарафи ҳукумати кишвар, ҳам аз тарафи комитети ҷавонон, ҳам аз тарафи федератсия ва кумитаи олимпӣ дастгирӣ шуда истодаем. Акнун мо кор карда истодаем барои тайёр намудани кадрҳои нав, ки бо талаботҳои муосир аллакай фаъолият мебарад ва намуди мо низ гузашта истодааст аллакай ба намудҳои инноватсионӣ. Намуди мо, ки як бениҳоят намуди зебо мебошад, намуди ниёгони мо мебошад, барои рост кардани қомати ҷавонон, кӯдакон, наврасон бениҳоят фоидаи зиёд дорад. Мо ҷавононро, наврасонро ҷалб карда истодем ва хуш аст, ки имрӯз падару модарон низ аз ин аллакай огаҳӣ карда фарзандори худро меоранд ба мо. Ҳоло сафи наврасону ҷавонон дар мо зиёд ҳаст ва мо кӯшиш карда истодаем, ки то қадри имкон онҳоро бо камонҳое, ки ҳоло дар дасти мо ҳаст, таъмин намоем ва дар оянда аз ҳисоби ҳамин чеҳраҳои нав, симоҳои нав, дастаҳои мунтахаби кишварро аз ҳисоби ҷавонон ва калонсолон мукаммал созем. Гуфтам ба маврид аст, ки дар баробари дастоварду пешравиҳо камбудиҳое ҳастанд, ки масъулин ва варзишгарони ин намуди варзиш аз он изҳори нигаронӣ мекунанд. Хусусан набудани майдони махсус барои тамрини ин намуд ва баргузории сабқатҳо ба пешрафти ин намуд таъсири манфӣ мерасонад. Барои мусобиқаҳои ҳамин ҷумҳуриявӣ мехостам, ки ҷои муайян бошад барои ҳамин тирпаронӣ, лекин мо ин майдони варзишӣ барои ин оид ба камонварӣ надорем. Хуб мешуд, ки барои мо махсус барои камонварӣ майдон ташкил карда шавад ва дар ҳамин ҷо мо машқу мусобиқаҳоро гузаронем. Намуди мо бениҳоят намуди гарон мебошад. Қисмҳои камон, лавозимотҳои камон, якумаш ин ки дар Тоҷикистон истеҳсол намешаванд ва онҳо аз хориҷи давлат оварда мешавад, қимат меистад, нархи гарон меистад. Мо барои анамин қисмҳо, лавозимотҳои варзишӣ оид ба камонварӣ мушкилӣ мекашем. Сафарбаркунӣ ва дигар ҳолатҳо албатта аз тарафи давлат дастгирӣ шуда истодааст. Марҳилаи сеюми мусобиқоти варзишӣ таи 3 рӯз дар шаҳри Хуҷанд дар сатҳи хуби ташкилӣ ҷараён гирифта, дар ҳамаи намудҳо ғолибону ҷоизадорон муайян ва бо медалу ифтихорнома қадр карда шуданд. Ёдовар мешавем, ки бозиҳои варзишии Тоҷикистон 2021 ба ифтихори 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида шуда то ин замон идома кард. Гуфтам ба маврид аст, ки ба барномаи бозиҳои мазкур 15 намуди варзиш ворид гардидааст. Дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат намудҳои нави варзиш ба Тоҷикистон расид. Албатта, рушду густариш ва равнақ ёфтани муосиртарин намуд ба таваҷҷӯҳ ва муносибати ҷомеаи варзишпарвари кишварамон вобастагӣ дорад. Дар доираи ин иқдом дар маҷмӯаи варзишии Кумитаи андози назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон мусобиқаи шаҳри Душанбе оид ба пенчак силат байни наврасон ва ҷавонони синну соли аз 7 то 14 сола баргузор гардид. Идомаи матлаб дар сюжаи таҳия гардида. Дар маросими кушодашавии мусобиқа масъулини соҳа ва собиқадорон ширкат намуда, баргузории сабқати шаҳриро нек арзёбӣ намуданд. Гуфтан ба маврид аст, ки Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамеша соҳаи варзиши кишварро дастгирӣ намуда, баҳри рушди он ва иштироки варзишгарон дар мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявию байналмилалӣ шароити мусоидро фароҳам меорад. Имрӯз варзишгарони кишвар аз рӯи намудҳои гуногуни варзиш дар арсаи ҷаҳонӣ мақомҳои фахриро касб намуда, бо дастовардҳои беназир ба ватан бармегарданд. Намунаи он таъсиси боз як федератсияи нав дар кишвар ва ҷалби васеи наврасону ҷавонон ба ин намуд мебошад. Аввалин мусобиқаи шаҳрӣ буд, ки бо дастгирии Раёсати кор ба ҷавон ва варзиши шаҳри Душанбе буд, ки бо ҳамроҳӣ гузарондем, бо ҳамроҳии Федератсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон пенчаксилат. Дар оянда нақшҳо ҳаст, ки бисёр мусобиқаҳои гуногун гузаронем аз намуди пенчак силат ва то ки бисёртар ҳама аз ин намуд огоҳ шаванд, хабардор шаванд. Мусобиқаи варзишӣ дар доираи сабқату чорабиниҳои варзишӣ ба истиқболи сазовори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ сурат гирифта, дар он зиёда аз 80 нафар миёни ҳам қуввасанҷӣ намуданд. Намоиши зебои варзишӣ бо иштироки дастпарварони федератсияи пенчаксилат диққати ҳозиринро ба худ ҷалб намуд. Варзишгарон усулҳои маъмули ин намудро намоиш доданд. Мо имрӯз дар ин мусобиқа баромад карда, ду рафиқи худро мағлуб кардам ва ман мехоҳам дар дигар мусобиқаҳо баромад карда, ҷои аввалро гирифтам ва парчами Ҷумҳурии Тоҷикистони худро баланд бардорам. Бояд қайд намуд, ки пенчак силат номи умумии санъатҳои муҳорибаи Индонезия ва Малайзия, ки ду бахши асосиро дар бар мегирад: ҷанг бидуни силоҳ ва мубориза бо силоҳ мебошад. Услубҳои муосири пенчаксилат ба усулҳои ҷангии қабилаҳо ва халқҳои мухталифи сокинони Индонезия асос ёфтааст. Тарҷумаи дақиқи ибораи пенчак тағйироти моҳиронаи мавқеи бадан барои дифоъ ва силат истифодаи ҷангии пенчак мебошад, ки дар рафти ин тадбир аз ҷониби варзишгарони федератсия зарбаҳо ва ҳаракатҳои он нишон дода шуд. Тибқи мушоҳида, варзишгарони аз синни 7 то 14 сола дар мусобиқа иштирок намуда, аз худ маҳорати баланди варзишгарӣ нишон доданд. Бояд қайд намуд, ки сафи варзишгарон дар ин намуди риштаи варзиш низ рӯз то рӯз зиёд гардида истодааст. Ин далолат аз он медиҳад, ки дар муддати кӯтоҳ варзишгарони ин намуди варзиш мақоми намоёнро ишғол намуда истоданд. Ёдовар мешавем, ки асосан ба ин намуд дар Ҷумҳурии Тоҷикистон аз соли 2019 варзишгарон майл намуданд. Қароргоҳи асосии ин федератсия дар пойтахти кишвар ҷойгир аст. Масъулини федератсия ният доранд, ки дар оянда дар минтақаҳои кишварамон низ расман ин намуди варзиш ба фаъолият оғоз намояд ва дӯстдорони варзиш ба таври васеъ тарзи ҳаёти солим ва тарбияи ҷисмониро интихоб намуда, ба дастовардҳои назаррас ноил гарданд. Дар анҷом ғолибон муайян ва аз ҷониби масъулин бо диплом, сипоснома ва медал қадр карда шуданд. Ҳамаи мусобиқаҳои интихобӣ барои иштирок дар Олимпиадаи Токио 2020 дар тамоми навъҳои варзиш ба охир мерасанд. Акнун мунтахаби олимпии кишварҳо барои раҳсипор шудан ба Токио, ки дар ин ҷо рӯзи 23 июл бозиҳо оғоз мешаванд, омодагӣ мегиранд. То имрӯз барои иштирок дар бозиҳо 8 варзишгари тоҷик роҳхат доранд. Ҷудокорон Сомон Маҳмадбеков дар вазни то 73 кг, Акмал Муродов 81 кг, Комроншоҳи Устопириён 90 кг ва Темур Раҳимов то вазни 100 кг, боксчиён Баҳодур Усмонов то 64 кг, Шаҳбоз Неъматуллоев то 81 кг ва дар варзиши сабук Гулсумбӣ Шарипова ва Илдар Аҳмадиев. Ҳамчунин мувофиқи квотаи Федератсияи байналмилалии Тоҷикистон дар нави шиноварӣ ду роҳхат дорад. Тибқи талабот, ду варзишгар, як марду як зан, ки дар чемпионати ҷаҳон 2019 ширкат варзиданд, барои иштирок дар бозиҳои олимпӣ ҳуқуқ доранд. Кумитаи миллии олимпии Тоҷикистон ҳоло тасдиқ накардааст, ки кадоме аз варзишгарони тоҷик дар мусобиқаи шиноварии Олимпиада иштирок мекунад. Бозиҳои 32-юми олимпии тобистона аз 23 июл то 8 августи соли 2021 дар пойтахти Ҷопон, шаҳри Токио баргузор мешаванд. Дар он ҳудуди 11 ҳазор варзишгар аз зиёда аз 200 кишвари саросари дунё ширкат варзида, дар 33 навъи варзиш 339 ҷоиза бурд мешавад. Бозиҳои олимпии Токио бояд тобистони соли 2020 доир мегардиданд, лекин бо сабаби пандемия расо як сол мавқуф гузошта шуданд. Дар ҳамин ҳол тасмим гирифта шуд, ки номаш бетағйир Олимпиада 2020 боқӣ мемонад. Инчунин баргузории Параолимпиада низ як сол ба таъхир афтода, акнун 24 август то 5 сентябри соли 2021 дар Токио доир мегардад. Мувофиқи маълумоти манбаъҳо, пауэрлифтер Парвиз Одинаев меъёрҳои олимпиро иҷро карда, алҳол ягона иштирокчии Параолимпиада аз Тоҷикистон мебошад. Муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзишӣ оид ба футболи шаҳри Душанбе дар тайёр ва омода кардани варзишгарони лаёқатманд саҳми назаррас дорад. Аз ҷумла дастпарварони он имкон пайдо карданд, то фаъолияти варзиширо дар дастаҳои Лигаи олӣ ба амсоли Истиқлол, Барқчӣ ва Локомотиви Помир идома диҳанд. Илова бар ин, бархе аз тарбиятгирандагони мактаб ба узви мунтахаби наврасони кишвар шомил шуданд. Аз фаъолияти бозингарони навраси мактаби варзишӣ ҳамкорамон гузориш омода карданд. Муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзишӣ оид ба футболи шаҳри Душанбе аз солҳои 50-ум инҷониб фаъолият мекунад. Мактаб дар байни дигар мактабҳои варзишии кишварамон эътибори хоса дорад. Албатта, муваффақияти он дар омода ва тайёр кардани бозингарони ҷавону умедбахш изоҳ мегардад. Зимнан, як зумра дастпарварони он дар бошгоҳҳои олии кишвар дифои вазифа мекунанд. Ин наврасоне, ки айни ҳол ба машғулияти футбол пайвастанд, аз муваффақияти мактаби варзишӣ ба хубӣ воқиф ҳастанд. Ман тӯли 8 моҳ дар ин ҷо машқ мекунам. Дар ин ҷо муаллими ман Расулов Раҷаб маро ба шогирдии худаш қабул карда. Ман дар ин ҷо нозукиҳои футболро аз худ карда мехоҳам, ки мисли Зайниддин Зидан бозингари беҳтарин шавам. Барои рушди футбол саҳми мураббиён низ муассир аст. Ӯ бояд бо ин роҳ раванди тамрини омӯзиши футболро ташкил намояд, то кӯдакон барои ҳамешагӣ дар футбол ҷалб шаванд ва бозингари хуб гарданд. Алон дар мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзишӣ оид ба футболи шаҳри Душанбе мураббиёне кору фаъолият мекунанд, ки дорои дараҷаи тахассусианд. Инчунин онҳо барои такмил ёфтани малакаву маҳорати мураббигӣ дар курсҳои бозомӯзии Федератсияи футболи мамлакат ҳамеша ширкат меварзанд. Яқин аст, ки кори назарраси мактаб дар мусобиқаҳои на фақат дохил, балки берун аз марзи ватан низ барҳало зоҳир гардид. Мо дар чандин мусобиқаҳо иштирок кардем, ҷойҳои якум, дуюм, сеюмро гирифтем. Мо мехоҳем, ки ба дигар мусобиқаҳо мисли ҳамин мусобиқа бояд мо ҷои якум гирем. Дар мо кӯдакону наврасони лаёқатманду соҳиб истеъдод зиёданд, ки метавон бо боварӣ гуфт, ки ояндаи дурахшон ва номбардории футболи кишвар хоҳанд шуд. Ҳадафи аслии мактаби варзишӣ низ ин тарбия ва ташкилу муҳайё кардани шароит барои рушди ҳунари кӯдакон дар ин самт аст. Дар ҳоли ҳозир Академияи футбол таъсис дода шудааст, ки дар он бозингарони наврас тамрин намуда, нозикиҳои ин намуди варзишро меомӯзанд. Ман ба мусобиқаҳо бисёр иштирок карда, ҷойҳои сазоворро ишғол кардам. Ман мехоҳам мисли бозингари аргентинӣ Лионел Месси бозингари хуб шавам. Тавре ки мураббиёни мактаб иброз доштанд, бо ташаббуси Федератсияи футболи мамлакат сол ба сол майдонҳои сунъии замонавӣ на фақат дар марказ, балки дар минтақаҳои мухталифи ҷумҳуриямон сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор ёфтанд, ки ин бешубҳа дар пешравии футболи тоҷик мусоидат кард. Бо назардошти ин сафарбарнамоии тимҳои мунтахаб ҷиҳати гузарондани ҳамоишҳои таълимию тамринӣ дар хориҷи мамлакат вусъат ёфт. Бинандагони гиромӣ, ин буд он ҳама хабару гузоришҳое, ки мо аҳли эҷод пешниҳоди шумо гардонидем. Хайр, шоду пирӯз бошед.